салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. аз дербии шаҳри Ливерпул сар мекунем. Эвертон ва Ливерпул дар ҷадвали чемпионат албатта ки миёни худ фосилаи калон гузоштаанд. Ливерпул дар премер-лигаи Англия назар ба Эвертон 10 сару гардан боло меистад. аммо вақте ҳарду бозӣ мекунанд, ҳарду чун подшоҳ ба майдон мебароянд. бозии тарихан принсипиалӣ ки ҳеҷ як ҷадвал садди роҳи онҳо намегардад. хулас бозӣ бо тамоми принсипҳои футболӣ дар дараҷаи баланд баргузор гардид. ҳарчанд натиҷаи рақобат 2-2 шуд, аммо оморҳо тағйир ёфтанд. бозӣ то ҳадде сахт буд ки ҳатто баъди анҷоми он миёни ду даста ҷанҷолу хархаша ба миён омад ва довар ба 3 нафар корти сурх нишон дод. Кёртис Джонс, Дукуре ва сармураббии Ливерпул Арне Слот нафароне буданд ки аз ҷониби Майкл Оливер бо корти сурх ҷазо дода шуданд. гуфтем ки бозӣ 2-2 мусовӣ шуд ва мо ҳеҷ дастаеро дар муқобили ҳамдигар ҳамчун дастаи беҳтарин унвон дода наметавонем. дар 120 бозие ки аз пайдоиши башарият ин дастаҳо миёни худ барпо кардаанд, натиҷаҳо баробар аст. 41 ғалаба Ливерпул, 41 ғалаба Эвертон ва 38 бозии мусовӣ. ин натиҷаи рақобатҳои байни ҳамин дастаҳо аст. бозии мазкур охирин дерби дар майдони Гудисон парки Эвертон буд. аз мавсими оянда тими шимоли шаҳри Ливерпул дар майдони дигар бозӣ мекунанд. аз ин рӯ мухлисон бо майдони таърихии худ дар бозиҳои дерби ба сифати як маросими видо бо гулу гулхан хайрбод мегуфтанд. ҳарчанд Ливерпул ғалаба накард, аммо яке аз голҳои сурхпӯшонро Муҳаммад Салоҳ ба ҳадаф расонид. ин гол на танҳо Ливерпулро аз нокомӣ наҷот дод, балки Салоҳ бо ин гол як нишондоди рекордиро дар премер-лигаи Англия нав кард. футболбози мисрӣ дар мавсими ҷорӣ аз ҳисоби гол ҷамъи паст дар бозиҳои сафарӣ лидери асосии премераи англисӣ гардид. Салоҳ дар 13 бозии сафарӣ бо пираҳани Ливерпул 23 амали натиҷабахш дорад ки ин рекорд то ин дам ба Энди Коул тааллуқ дошт. Коул дар соли 1994 дар бозиҳои сафарӣ 21 амали натиҷабахш анҷом дода буд. ҳоло мавсим идома дорад ва Салоҳ метавонад ин нишондодро боз ҳам бузургтар намояд. ана ин аст натиҷаи бозиҳои бузург. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол шумо метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам даромада силкаи гузоштаи моро пахш намоед. дар аввалин пардохт шумо метавонед 8000 сомонӣ ба даст биёред. барори кор. бозии Реал Мадрид ва Манчестер Сити драмаи асосии футбол дар Лигаи Чемпионҳо дар ин ҳафта буд. бозӣ дар майдони Иттиҳод бо як шаҳомати хуса баргузор гардид. шоҳи Лигаи Чемпионҳо ҳамаи интизориҳои на танҳо мухлисон, ҳатто коршиносону собиқ футболбозонро дигар кард. бозӣ барои чӣ хеле муҳим буд. аввал ин ки Реал ва Сити чанд соли охир ба классикои футболӣ дар Лигаи Чемпионҳо табдил ёфта буданд. дуюм, дар 6 бозии охири дастаҳо Реал ягон маротиба дар майдони Иттиҳод дастаи Манчестерро шикаст надода буд. 3 мусовӣ ва 3 шикаст. сеюм, мавзӯи туби тиллоӣ ки онро ба Родри доданд ва миёни тарафдорони Винисиус ва Родри баҳси калон ба миён омад. чорум, дастаи Реал дар хатти дифоъ мушкилии калон дошт ва Сити дар хатти ҳамла беҳтарин голзанҳоро ҷамъ кардааст. панҷум, ваъдаи Агуэро ва шашум, бозӣ дар майдони Иттиҳод буд ва фолбинҳои футбол шонси Реалро хеле кам нишон медоданд. хулас, тамоми оморҳо муқобили Реал буд ва ягона чизе ки дастаи шаҳри Мадрид дошт ин унвони шоҳи Лигаи Чемпионҳо будан буд. онҳо фаромӯш карданд ки Реал новобаста аз дилхоҳ вазъият агар хоҳад дилхоҳ дастаро мешиканад. Винисиусро аз аввал дар ин шаҳр хеле бад истиқбол гирифтанд. сараввал саҳифаи дастаи Сити ҳангоми даромади Винисиус аз дар ӯро дар назди акси Родри ки дар девори даромадгоҳ дар даст туби тиллоӣ дошт акс гирифтанд ва нашр намуданд. боз ҳангоми баромадан ба майдон мухлисони Манчестер бо як овезаи калон дар минбар акси туби тиллоии Родриро ба намоиш мегузоштанд ки худи Родри ин манзараро бо телефонаш сабт мекард. коргардон дар ҳамин ҳол чеҳраи Винисиусро нишон медод ки хеле дардовар буд. акнун шумо худатон тасаввур кунед ки ин бозӣ чӣ хел мешуд. кор ҳамин гуна гардид ки то дақиқаи 80 Манчестер Сити бо ҳисоби 2-1 ғалаба мекард. аммо Гвардиола шояд фаромӯш карда буд ки муқобили Реал бояд то охирин нафас биҷангӣ. баъдан Модрич ва Браҳим Диас ба майдон баромаданд. Диас дар дақиқаи 86 бозиро баробар кард ва Беллингем дар дақиқаҳои иловагӣ голи ғалабаоварро заду назди парчами Тоҷикистон рафт ва ду дасти худро баланд намуд.
бо ҳама сӯзонданҳо билохира Винисиус беҳтарин бозингари бозӣ дониста шуд. Дигар мухлисони Сити замин намекафиду дароянд. Мухлисону тарафдорони Сити аз як ҷиҳат дуруст ҳам карданд. ҳар дастае дар Лигаи Чемпионон муқобили Реал бозӣ мекунад, бояд пеш аз бозӣ хурсандӣ кунад. баъди бозӣ Реал чунин имконият намедиҳад. Серхио Агуэро ба ваъдааш вафо мекунад. Ташвиш накашед. Оло фикр карда истодааст ки бо қайчӣ ё бо корт. Каземиро мисле ки гуфтугӯҳояш бо дастаи Ал-Насри арабӣ напухт. баъди Манчестер Юнайтед роҳи зиндагӣ ӯро ба куҷо мебарад? ҳамагон дар ин маврид ҳар гуна пешгӯӣ доранд, вале як дастае ҳаст ки аллакай дар ин масъала расман пешниҳоди ҳамкорӣ кардааст. дастаи Фламенгои Бразилия имкони харидории Каземиро аз Манчестер Юнайтедро баррасӣ мекунад. дар ин бора Transfer News Live дар шабакаи иҷтимоии X ё худ собиқ Twitter бо истинод ба журналист Хорхе Никола хабар додааст. ба иттилои манбаъ бошгоҳи шаҳри Манчестер розӣ шудааст ки ниммуҳофизатгари 32-солаи бразилиро ба иҷора дода қисми зиёди маошашро пардохт намоянд. дар мавсими ҷорӣ Каземиро дар тамоми мусобиқаҳо 24 бозӣ гузаронида ба задани 3 гол даст ёфтааст. шартномаи Каземиро то соли 2026 ба Манчестер Юнайтед амал мекунад. طبق معلومات پورتال ترانسفرمارکت ارزش بازاری فوتبالباز 12 میلیون یورو است. اکنون یک سوال با شما، یک فوتبالباز را غیر کریستیانو مثال بیارید که بعد از ریال رفتن در سطح بلند باقی مانده باشد. манчестер юнайтед барои сарфа кардани пул зиёда аз 100 нафар коргарони худро ихтисор карда нест. коргарони даста онро дар харидҳои шубҳаноки тобистона ба маблағи 200 миллион фунт стерлинг ва нокомиёб бо Тен Хаг ва Эшворд айбдор мекунанд. бошгоҳ қаблан пардохт барои Алекс Фергюсонро барои сафирӣ қатъ карда буд ва болои сӯхта намакоб аз дастаи Сити хоҳиш карда буд ки бозингарони онҳоро ба маросими ҷоизасупории тӯби тиллоӣ дар ҳавопаймояшон бо худ бигиранд. боз маблағгузории ассотсиатсияи футболбозони собиқро коҳиш дод ва мукофотпулии солонаи 100 евро барои ҳамаи кормандонро бекор кард. боз имрӯз хабар баромад ки манчестер юнайтед сардори даста Ҷеки Кейро ки 30 сол дар ин бошгоҳ кор кардааст аз кор барканор кунад. кормандон аз қарори бераҳмонаи раҳбарият ҳайрон шуданд. қайд карда мешавад ки Кее як шахсияти бениҳоят машҳур дар байни бозингарон ва баъзе мураббиён буд. инсайдерҳо ӯро равғани мошин дар муҳаррики даста унвон доданд. онҳо инчунин мегӯянд ки Ҷеки Кее ҳаёти худро ба ин даста бахшида буд ва соли 1995 ба даста ҳамчун ёрдамчии оддӣ омада баъдан то ин симат расидааст. аммо дар замони ҳукмронии Редклиф ин хонум аз дар ронда шуд. хулас ана ҳамин хел ҳолу ҳаво дар фазои дастаи манчестер юнайтед. шумо боз аз он бечораҳо натиҷаҳои баландро интизоред. басаи барселона боз як соли дигар шартномаи ҳамкории худро бо Роберт Левандовски тамдид кард. агар ҳамин гуна бозӣ кардан гиранд бояд 10 соли дигар тамдид карда мешуд. Левандовски феълан яке аз асоситарин бозингарони барселона аст ки бо шарофати голҳои ӯ ин даста ғолибиятҳои пайҳамро ба даст меорад. кам бозингароне ҳастанд ки дар синни 36 солагӣ дар 33 бозӣ ба задани 31 гол даст меёбанд ва онҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ. аз ин рӯ барселона новобаста аз синни соли футболбоз як сол дигар шартномаи ӯро дароз кард. левандовски яке аз он нафароне ҳаст ки ҳоло роҳи расидан ба тӯби тиллоиро тай мекунад. ба фикрам то нагирад намеравад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.